Духтаро иҷама туш бира, аллакай бигем нисби туш бира, умаанам хе печондам. Дарунуш да фарша ё гӯшта майда кардаму пиёз ҳамроҳ кардам. Камтар мурч ҳамроҳ кардам ва равған, намакша сос кардам. Инем хе бигем ки печондам шуна духтаро, зиёша мепечонам. Баъд чӣ мекунам? Агар кӯдако бихӯранд меандозам, нахӯранд дар морозилӣ мемонам. Бигем ки чӣ меша? Хунук меша бигем, ях мекунам, баъд дар пакет мегирам духтаро. Иҷа духтаро ман дина чӣ кардам? Ухали доштам, бодринг доштам. Бисёри баъд дар холодильник агар бодринги мо биста духтаро безеб мешавад, дарунуш чӣ меша? Сиёҳ меша, мулоим меша, ҳамихе меша. Гирифтам духтаро, дина маҳкам кардам, ира бинед аллакай зард шида. Дидед духтаро? Чеснок андохтам, укроп андохтам, намак. Баъд чӣ андохтам? Чорни горошек андохтам. Бо чӣ андохтам? Лаврови лист андохтам. Баъд оби ҷӯшомадагӣ рехтам духтаро. Ира бинед. Агар не дина карда будам, аллакай зард шидай. Я хелаш зард шидай духтаро. Намехе духтаро, ҳозир бигем ки мондаги пельмениро мепечонам. Калон калон кардам. Бояд майда мекардам, хака. Гуфтам вақт бисёр меравад, калон калон кардам.
رفتیم. ترافیکه. برو. ассалому алейкум дӯстони азиз, дӯконаҳои меҳрубон. умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳасият ҳастед. духтаро боғ мо бигем берубр омадем. шамол агани минус сеай ин тарафда камтар шамол духтаро. қати бачаҷоно берубр омадем. бибинед чихе замино чиай лоиқа. офтоба кам буромад. чашмаки офтоб меган ку буромада. аҳмадҷон салом бугӯ. баланд гап завхи. У меня вот такой самолет. эмалҷон салом бугӯ. намеги перчатико такнам. буромадем чӣ кунем? магазин рафтанем. продукта гирифтанем. эмалҷон дастуша бинед пишташ баҷо када. перчатки такнам. перчатки шакрам немегава бу дастуша та пишташ баҷо мекунам. канёқа хнак неста ихива. и кай гармӣ меомада боша. дар магазин омадем мо. банан мегирӣ? бигиха банан. банан рафтем. тухм мегирам. ана ин молоко мегирам. нархаш 114 рубл буда. духтаро мо ай магазин бурумадем. эмайлҷон ҳақша гирифт. аҳмадҷоншо дадури да пишти кайласка ҳамаша монду. нехедиден духтаро да пишти кайласка продуктора монду. тамом мерем оз бояди чиз дигаи магазин нарафтам. магазин дигари мерам. омадисти? ё газак ягунчи. ман хурдистам мегам аз айн киндер гирифтам. киндери шоколадни гирифтам. эмали саҳар тамоман чой нахӯрд. ягон чизи агар ба дилаш набоша намехӯра. картошка мегӯяд мара сирф кун. бурам ягон картошкаш кунам. пелемени кардам саҳар. орбириён буда. иқа пелемени доштам, пелемени андохтам. аҳмадҷон 6 хӯрд, ман хӯрдам.
ай нахурд. Агар не рӯз пухта будм шуна хушрӯ хурда буд. Карад нафоридаш. Ҳамуда ҳечи нахурдан. Ими ҳозир киндер гирифта. Киндери шоколадный гирифт. Хурдеста детский киндер. Аҳмаҷон шама михе. Ҳанакози мерам чӣ мекунам шабо. Бо картошка. Картошка сирхш мекунам мехӯрам. Ба ягон шӯрбо медозам. Ягон мастова, ягон чай. Бигем ки меавдозам. Офтоб буромад. Офтоба кадак. Гарм шид никем. Беҳад гарм шид. Ҷои телефон соскини. Вода ҳаво чихе? А? Что? Доктор? Да, это доктор. Да, доктор. Гавзак ягон чи ҷурота, ягон чи гавза. Вода ҳаво чихе? Хушрӯ? Детская площадка мере? Бо куҷо мерем? Офтобо бинед чӣ офтоб кард. Ине шишта. Духтаро детская площадка омадем. И бачаҷоно намондан. Маҷониш мега биё тор шавад ҳамиҷо бозӣ кунем. Ма гуфтам гишна намемонед шумо. Меган не банан хӯрдем сер кардем. Дараҳ банан хӯрдам омадан. Сер кардем мега детская площадка. Эмомалиҷон ку я банан хӯрду, я му киндерша хӯрд, тамоми чӣ нахӯрда буда ай саҳар. Хаб бозӣ кунанд, баъд хона мерем, хе барф хушрӯ. Иҷада у тарафошам қалоиқай ҳастан ки либосҳои ту тар шуда Эмомалиҷон. Ба фикрам ки намегзарона тарива ё неки. Эра бине, ҳама ҷо тарка чиз. Дарунуш тар намеша либосуш накӯ. Сирал намегум хунак нафта. Куҷо шуди? Эмомалиҷон? Чанд қабд на берун нароварда будам шун. Качалик рафта. духтарои магазин омадем. Бигем ки камтар харид кардем. Хаки шонки духтаро чӣ харидем? Хеле печенча гирифт Эмомалиҷон. Беҳад печени хушрӯай. Ҳам камтар шӯракай. Ширинак несте, шӯракай. Салёния. Хушрӯай. Без масла нависаге, намедонам ка. Баъд банан гирифтем. Банан 5 буд. Кӯдаку дарах хӯрдан. Бигем хӯрдемша. Чӣ гирифтам? Якта шир гирифтам. Боз айдита равған гирифтам. тухм гирифтам. 10 дона дора. Тухм гирифтам. Боз чӣ гирифтам? Дутайна хеле маска гирифтам. Кремнёвски навистаге гирифтам. Мадам ахлай духтарои маска. Ягон чӣ пухтаадам хушрӯай. Хабуд равған гирифтам дута бигем. Чӣ гирифтам? Шакар гирифтам. Кетчуп гирифтам якта. Кетчуп гирифтам. Баъд
Якта инаи орд гирифтам, ва духтаро анами орда истифода мебарам. Беҳад орди хушрӯа. Чанд намуд орд гирифтем, лекин ай ҳамаштама даҳем маҳбул шид. Барои ягон чи пухтан, барои нон пухтан ай ҳама истифода мебарам. Орди хушрӯ духтаро. Бигем ки намихи камтарак харид кардем. Духтарои ҷамода падарка овардаи дадаш инами фена бигем ки овардан беҳад бигем фени хушрӯ. Барои шумо нишон медиҳам. Видеша намихе аллакай мо ҳуи кадем дидем ха. Аллакай мо ҳуи када дидем. Барои шумо нишон медиҳам духтаро. Ой. Коробкаша намихелай. Дарунушта анам хеле бигем чи дора. Насадка дора, яктай дига шонача доштай. Намихелай духтаро. Видиш бигем ки намихе. Вақте ки гирониш мекунӣ на ҷои дарунушай духтаро чиай свет гирон меша бигем. Свети рӯшанӣ метия инҷа. Чӣ хеле ки дидесте нишон додагиай. Свети розовӣ мешава дарунуш. Беҳад бигем ки чизиш баланд. Инҷа чӣ дора? Се кнопкача дора. Барои хунук гарм кардан. Бигем беҳад хушрӯ. Немира духтаро овардан барои мо падарка. Чӣ гуфтаниям? Вазбиниш бигем ки вазбинай некин. На сабукай, на вазбинда. Ҷаш бо танаша бинӣ чӣ хеле блеск метия. Беҳад мада маҳқул шид хушрӯ. Качествоашам беҳад нағзай духтаро. баъд иҷода духтаро ма барои стиральни машинка либосора чи барои андохтан анам хеле бигем чӣ гирифтам. Якум бор гирифтам духтаро. Либоста меандозиву мешок мегам. Мешок навестага. Мешок для стирки. Ягон либосота меандози, ягон чизи нозука ки безеб нашава, ягон сим дора, ягон муҳра дора. Мидони та ҳами худам гирифта будам барои стиральни машина. Намехе духтаро. Ин падаркамона. Бигем барои шумо нишон додам. Дар ҳаминҷо бигем видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам духтаро. Ҳатман фикротонро нависен. То видеои оянда дар паноҳи Худои меҳрубон бошед.